сандуқчаи зулбиё силсила филми тасвирӣ. салом доночаҳои ман. хуб, кори дирӯзаи шумо чӣ тавр буд? аҷоибот! мо акнун медонем ки ватан чист ва боз медонем ки ватан аз куҷо сар мешавад. офарин, офарин. кани ба ман ҳам гӯед, ватан аз куҷо сар мешавад? аз шири модар ва аз аллаи модар. офарин бачаҳо, офарин. бисьёр хуб гуфтед. аз садои ширини модар. ҳамин хел? бале, албатта. вараи сабзаки болой дуконуме алая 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 аламе гуме бачам خوش برایا алая алая алая. бачаҳо, оё медонед ки тамоми модарони ҷаҳон ба фарзандонашон алла мехонанд? ҳатто паррандаҳо ва ҳайвонҳо ҳам ба таври худашон бачаҳояшонро навозиш мекунанд, яъне ба таври худашон алла мехонанд. чӣ хел аҷоиб будааст! инро ман намедонистам. акнун ман ба шумо зиёдтар мегӯям. ватан маъниҳои бисьёр дорад ва шумо доночаҳои ман чизе аз ҳама асосиро ёфтед. фаҳмидед ки ҳама чизе ки дар гирду атрофи шумо, яъне дар тоҷикистон ҳаст ва онро дӯст медоред ва ҳурмат мекунед, ватан аст. мисли хешонатон, дӯстонатон, боғча, мактаб, заминҳо, кӯча ва дарёҳо, кӯҳҳо ва шаҳрҳо. бачаҳо, биёед якҷоя машғулияти навро дида мебароем. ана ин харитаи Тоҷикистон, ватани мо аст. ёд доред, мо онро пештар ҳам дар глобус дида будем ва соли гузашта аз киштии кайҳонӣ онро тамошо карда будем. вазифаи шумо аз он иборат аст ки бо фаҳмиши худатон харитаи ватанро созед. аммо чӣ тавр мо харитаи ватанро месозем? бо рангу муқаллам. на танҳо бо рангу муқаллам, балки метавонед суратҳоро ҳам илова кунед. кани суратҳо. азизонам, расму суратҳо ҳоло нестанд. онҳоро худатон мегиред. доночаҳои ман, ҷойҳои зебо, хушманзар ва таърихии ватани мо бисьёранд. ҳоло мо аз болои шаҳру вилоятҳо парвоз мекунем. шумо сурати онҳоро мегиред. дертар донистани онҳо ба шумо кӯмак мекунад.
намедонам. Кани кори моро чӣ тавр баҳо медиҳед? кани бигӯ, мо ватани зебоямонро хуб сохтем. мо ягон чизро фаромӯш накардем. ба фикри ман олӣ ва хуб аст. офарин бачаҳо, офарин азизонам. раҳмат ба шумо. хайр дӯстони азиз. Бос